Салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшиноси шумо. Номи ман Сангин. Канали мазкур барои он нафароне кушода шудааст ки тез-тез ба Федератсияи Россия меоянд, дар Федератсияи Россия ба тариқи доимӣ зиндагонӣ мекунанд ва кор ва фаъолият мекунанд, яъне муҳоҷири меҳнатӣ ҳастанд. Дар ин канал вобаста ба ҳамаи хабарҳое ки ба муҳоҷирони меҳнатӣ, ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистоне ки дар Федератсияи Россия буду бош доранд, асосан тамоми хабарҳо аз лиҳози қонунҳои нав, ҷиҳати будубош, ҷиҳати кор, ҷиҳати патент, ҷиҳати гирифтани РВП, ВНЖ, шаҳрвандӣ, ипотека, тамоми хабарҳо нашр карда мешавад. қадри имкон ман ба шумо ин хабарҳоро ба тафсил дароварда бо забони тоҷикӣ ба шумо иншо мекунам. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи болоравии маблағи патент шуда мегузарад. яъне ҳамагон хабар доранд ки аз соли 2023 дар Москва маблағи патент аз 5900 рубл ба 6600 рубл расидааст. ин болоравии нархи патент дар аксарияти шаҳрҳо ва вилоятҳои Федератсияи Россия низ ба назар гирифта шудааст. агар дар бораи фақат Москва сухан кунем, барои чӣ ин кор шудааст? Яъне ҳар як субъекти хоҷагидорӣ, ҳар як субъекти Федератсияи Россия дар соли оянда буҷаи худро қабул мекунад. Ва 2 ноябри соли 2022 ҳукумати шаҳри Москва низ буҷаи худро барои соли 2023 қабул кард ва бинобар сабаби болоравии маблағи дефлятор, яъне ин доир ба болоравии маблағи молу маҳсулот, болоравии маблағи хизматрасонӣ ва иҷрои корҳо, хароҷотҳо вобаста карда шудааст, яъне нишондодҳоям. Ва зимни ин маблағи патент ба 700 рубл боло рафт. агар содатар карда гӯем, масалан нишондодҳо дар Тоҷикистон дар соли 2022 64 сомонӣ буд ва дар соли оянда ба 68 сомонӣ мерасад, ки барои супоридани боҷи давлатӣ барои масалан оинаҳои хира, яъне таънировкаҳои автомобилӣ низ боло меравад. ҳамагон ба фикри ман ки хабар доред. ин ҳам ҳамин гуна ҳаст. ҳамин хел параллел ҳам овардан мумкин ҳаст. барои ҳамин нарх боло рафт. чӣ хел метавонад ки муҳоҷири меҳнатӣ ин бо роҳи қонунӣ маблағи соли гузаштаро пардохт кунад? ин бо чунин роҳ аст. шумо метавонед ки агар патентатонро то соли 2023 гирифтагӣ бошед, яъне то 31 декабри соли 2022, яъне қонунан ва маъмулӣ шумо дар соли 2022 гирифтагӣ ҳисоб мешед, ки дар он маблағи ҳармоҳаи патент 5900 рубли буд дар Москва. ва метавонед ки агар имконият дошта бошед, ба ҳар ҳол агар имконият дошта бошед, метавонед ки 10-12 моҳи ояндаро бо нархи 5900 рубли супоред ва ин қонунвайронкунӣ ҳисоб карда намешавад. яъне масалан боз содатар карда гӯем, агар фарз кардем моҳи ноябр шумо патентатонро гирифтед, 5900 рубл пардохт кардед, моҳи декабр 5900 рубл пардохт кардед, аз моҳи оянда бояд, агар пардохтатон дар соли оянда дар 2023 аз 1 январ шавад, агар шумо 6600 рубли бояд пардохт кунед. лекин агар соли 2023 наомада 5900 рубли 5-6 моҳашро, 7-8 моҳашро, 10-12 моҳашро агар пардохт кунед, агар бо ҳамин маблағи 5900 пардохти ҳаққи ҳамон патенти шумо, иҷозаи кори шумо пардохт карда ҳисоб мешавад ва ин роҳи қонуниш аст. боз агар содатар карда гӯям, масалан фарз кардем ки проездной шумо гирифтед. проездной барои 2 моҳ 3 моҳ масалан нарх 46-50 рубли буд. дар соли оянда ё моҳи оянда нархи проездной масалан 60-70 рубл шуд. инҷа шумо масалан бояд маблағи фарқияти онро пардохт накунед ку. ин ҳам ҳамин гуна ҳаст.
барои ҳамин агар имконият дошта бошем, ман медонам хеле хуб мефаҳмам ки на ҳар як нафар мутаассифона имконияти пешакӣ ба як чанд моҳ пардохт кардани патентро надорад, лекин агар имконият дошта бошед метавонед ки ҳамин корро кунеду сарфакорӣ кунед, яъне дар як сол агар ҳисоб кунем 700 рубли 12 моҳ 8400 рубл дар бар мегирад. 8400 рубля маблағи кам нест. барои ҳамин агар ҳамин маслиҳати ман, ҳамин видеои ман ба шумо каме ҳам бошад, агар ёрдами худро расонда бошад, кӯмак расонда бошад барои ин саволи шумо, ягон нофаҳмӣ агар бошад, шумо фаҳмида бошед, агар ман хеле хурсанд мешавам. агар саволҳоятон бошад, метавонед ки дар ин ҷо саволҳоятонро гузоред. ман қадри имкон ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. саломат бошед. ба видеои ман лайк гузоштанро фаромӯш накунед. обуна шавед дар канали ман. қадри имкон ба ҳамаи он навигариҳою хабарҳое ки дар Федератсияи Россия вобаста ба муҳоҷирони меҳнатӣ шуда мегузарад, ман кӯшиш мекунам ки ба шумо тақдим кунам. саломат бошед. худованд шуморо нигаҳбон бошад.